салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, имрӯз шанбе бародарони азиз, маҳҷиди панҷвақтара тоза кайсем ина ҳашар ҳама каса рӯзи душанбе иншоаллоҳ раҳмон маҳҷидо панҷвақта нӯӣ мешаванд. намозҳои ҷумъара нӯӣ мешаванд. худо хоҳад иншоаллоҳ худованд нигаҳдорто бошад, дар паноҳи аллоҳ боше. ҳазор бор шукрона мекунем ки маҳҷидо нӯӣ шуданд. ина бачако ва убурка ламбушкора ҳамаро нав кардам. маҳҷиди Қурғонтепа сарғози Туркманистон. дар берунурани кор кайсан бародарон. худованд нигаҳдорто бошад. салому алайкум. акай раҳимбек дарим хизмати маҳҷид убурка дорам. салому алайкум. ина рустам бачака масуди ина бачак ма намиҷа хизмат кайсан. ина амиҷа убурка дорем капитални ина бачак палисос кайсе ламбушкора нав кардан. ина ҳамашан ламбушкора нав кардан. иншоаллоҳ рӯзи душанбе худо хоҳад панҷвақта намоза мехонем иншоаллоҳ насиб. ҳама убурка доранд беруну даруна ҳама ҷора. Қурғонтепа маҳҷид палисос каялам гап нест. ина бародаро ҳама чанд маҳҷид я зами савхоз ҳамаша тоза кайсан тозагӣ. иншоаллоҳ рӯзи душанбе худо хоҳад маҳҷидо ҳуянд иншоаллоҳ. ина берунани убурка баняу туалетоша ҳама ҷоша туратнура ҳамара тоза кайсан. худо хоҳад худованд вачуд киянд. ҳазор бор шукрона мекунем ки дар ватан маҳҷидо ҳуй ободӣ ҳама 100% шудесааст. худора шукр. гап нест. тамошо кунед. тозаш ҳаштар тамом мешавад иншоаллоҳ. ошани шидааст. як бародар айхади самара хайр каагияй барои ман маҳҷидора тоза кардан қабристона ҳам маҷора уборка кан тоза кан иншоаллоҳ ки дар ҳаққаш дуо мекунам. худо хоҳад рӯзи душанбе иншоаллоҳ 1 феврал мешавад. маҳҷидои панҷвақта ва ҷумъаҳо ҳама ҳуй мешаванд иншоаллоҳ. худованд нигаҳдорто бошаву барори кор дар ҳаматон маърака рафтааст иншоаллоҳ. дар Қурғонтепа маҳҷидора тоза кунанд. хушомаде хушомадиё. маърака рафтааст ҳоле. ина ина ҳама хурда рафтаестам. хушомаде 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 хушомаде. бачаҳако ура рафтаеда маърака гирмай. айни ҳол маҳҷиди сарғози Туркманистон. буги лаганда бача буги дега